инак бо гузашти як марҳилаи комил дар футболи Тоҷикистон имрӯз дар меҳмонхонаи Хаят Реҷенсии шаҳри Душанбе конгресси ҳисоботии интихоботии Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор мегардад ва қарор аст ки имрӯз президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон интихоб шавад. ҳадафи асосии Федератсияи футбол ва фикри ман кадом дастаи тим мутахаб бошад бояд ба ҷоми ҷаҳон роҳат гирад ки дастаи футзал тавонист дар ҷоми ҷои чорум ва дар ҷоми ҷаҳон иштирок кунем ки ба фикрам натиҷаи бисёр хуб аст. ба фикри ман 4 соли гузашта барои футболи тоҷик бисёр марҳилаи хуб буд, яъне ки тими миллии мо бисёр хуб баромад кард. дар сатҳи осиё моро фаҳмиданд ки тими миллии мо пурқувват аст ва чизе ки мо мебинем Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам бисёр пурсамар кор кард, бисёр натиҷаҳои хуб ҳам дорад. Ман фикр дорам ки 4 соли гузашта буд бисёр солҳои хуб буданд барои футболи тоҷик ва як такурсӣ буд барои пешрафти футболи мо. соли сипари гашта барои дар умум гирем барои футболи тоҷик бисёр бовбарор буд. Агар дар таърихи умуман навини тоҷик гирем, футболи тоҷик шояд аз ҳама 4 соли муваффақтарин барои футболи тоҷик буд, зеро мо бори аввал дар ҷоми Осиё иштирок намудем. Инчунин дастаҳои футзали мо дар ҷоми Осиё ва дар ҷоми ҷаҳон иштирок намуданд ки ин яке аз дастовардҳои асосии ин марҳила ба ҳисоб меравад. футбол дар умуман дар минтақаи Суд дар 4 соли охир бевосита бо ташаббус ва он қарор барномаҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз тарафи роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон қабул гашта буд, амалӣ гашта истодааст ва ин барномаҳо ба мо имкон дод ки футболро то дараҷае дар шаҳру деҳоти вилоят, яъне ба як сатҳи танзими муташаккили танзимкунанда гузаронем ва теъдоди дастаҳо низ дар ин сол гирем аз иштирокчӣ аз лиги дуюм сар гардад то лиги олӣ намояндагони дастаҳои вилоят зиёд гардид. Албатта ин бисёр хусандовар аст. 4 соли гузаштае ки мо шоҳид будем дар Федератсияи футболи минтақаи клуб ва футболи минтақаи клуб аслан хеле навовариҳо шуд. Мисол мо тавонистем ки дар ин 4 сола дар лигаи олӣ ба ғайр аз дастаҳои равшан ва файзканд тавонистем ки дастаи ҳосилот ба лигаи олӣ баромад. мисолози 3 даста аз минтақаи клуб дар лигаи олӣ баромад карданд ва дар лигаи якум бошад зиёда аз 5 дастаи минтақаи клуб дар лигаи якум иштирок карда истоданд ва дар лигаи дуюми минтақаи клуб ки 4 даста иштирок мекард ҳамагӣ, ҳозир шумораи дастаҳо ба 8 даста расиданд ва боз хурсандиовараш он аст ки мисол дастаи тавонистем ки дастаи ноҳияи дарвозро ҳам ба лигаи дуюми минтақаи клуб шомил кунем. фикр мекунам ки хеле ҳам бурбориҳои калон аст. В этом цикле вся работа была построена на том, что, во-первых, инфраструктура. Заканчивается центральная спортивная база для сборных команд национальной и сборных команд республики.
Это основное. И самое главное, в чем наше преимущество? Преимущество нашей массовости. Массовый футбол у нас на первом месте. Среди всех азиатских республик, возможно, даже ты в мире. Я думаю, что мы на правильном пути. خب دوستان عزیز اینک تا آغاز کنگرس حساباتی انتخاباتی فدراسیون فوتبال تاجیکستان کمتر از نیم ساعت دیگر مانده است، اما تالار برای برگزاری این کنفرانس پورا آماده است. مهمانان یک یک در جایهای خود می نشینند و اینجا کاتبات، کمیسیون حساباتی و مهمتر از همه مانیتور کلانی که در اونجا ویدیو حسابات پخش می شود و البته آماده هستند. یعنی دستاندرکاران کوشیدند که تمامی کارهای تشکیلی را برای در سطح بلند و بالا برگزار شدن این کنگرس انجام می‌دهند. конгресс бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардида дар он 15 масъала мавриди муҳокимаи вакилон қарор гирифт ки меёнашон интихоби президенти федератсияи футболи тоҷикистон аз масъалаи калидӣ шуморида мешуд. дар оғоз ноиби аввали президенти федератсияи футболи тоҷикистон хуршед мирзо баромад намуда 4 соли гузаштаро бо назардошти ширкати бо муваффақхонаи мунтахаби миллии мо дар ҷоми осиё баромади мунтахаби футболи толории тоҷикистон ба қисмати ниҳоии чемпионати ҷаҳон аз ҷониби созмони милали муттаҳид пазируфтани пешниҳоди президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ ҷиҳати эълон гаштани рӯзи 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футболро марҳилаи пешрафти футболи тоҷик арзёбӣ намуд. ӯ ҳамчунин аз раҳбарияти федератсияи байналмилалии футбол, конфедератсияи футболи осиё барои дастгириҳои ҳамаҷониба дар инкишофи футбол дар ватани мо изҳори сипос намуд. инчунин ба шарикони ҳамкор низ аз номи раҳбарияти федератсияи футболи тоҷикистон миннатдории худро баён дошт. сипас видеоҳисобот дар бораи фаъолияти 4-солаи федератсияи футболи тоҷикистон намоиш дода шуд ки дар он тамоми рукну паҳлӯҳои фаъолияти ин ниҳоди футболӣ ба риштаи таҳлил кашида шуд. яке аз масъалаҳои мубраме ки дар ин конгресс мавриди баррасӣ қарор дода шуд, ин ҳисоботи молии буҷаи федератсияи футболи тоҷикистон барои солҳои 2023 ва тасдиқи он барои соли 2025 буд ки вакилон якеро шунидаву дигареро тасдиқ карданд. ба хотири пешниҳоди исми номзад ба мансаби президенти федератсияи футболи тоҷикистон тоҳир нурзода раиси комиссиони интихоботии федератсияи футболи тоҷикистон ба минбар баромада исми ягона номзад ба ин вазифаро ироа намуд. бояд гуфт тасдиқи номзадии мансаби президентӣ дар ин маврид бо кафкубии умум муайян карда мешавад ва бо пешниҳоди исми муҳтарам рустами эмомалӣ вакилони конгресс ризоияти худро бо кафкубии вардавон тасдиқ намуданд. ба ҳамин тартиб муҳтарам рустами эмомалӣ барои 4 соли дигар президенти федератсияи футболи тоҷикистон интихоб гардиданд. сипас масъалаи интихоби ноиби аввал ва ноибони президенти федератсияи футболи тоҷикистон мавриди муҳокима қарор дода шуд. бояд гуфт шумораи ноибони раиси федератсияи футболи тоҷикистон 1 адад афзун шуда тағйиротҳо низ ворид гардид.
вакилон номзадии хуршед мирзоро ба масдари ноиби аввали раиси федератсияи футболи тоҷикистон алишер урунов, искандар ҷалилов ва сайвали дониёрзодаро ки то ин дам вазифаи директори лигаи футболи тоҷикистонро адо мекард ва вазифаи ноибони раиси федератсияи футболи тоҷикистон дастгирӣ намуданд. дилшод ҷуразода бинобар сабаби ба кори дигар гузаштан аз маснаби ноиби президенти федератсияи футболи тоҷикистон канор рафт ва ҳамчун рамзи эҳтиром ва қадршиносӣ барои меҳнатҳои шоён дар рушди футболи ватанӣ ба ӯ сипосномаи федератсияи футболи тоҷикистон супорида шуд. инчунин дар конгресс масъалаи интихоби аъзои кумитаи иҷроияи федератсияи футболи тоҷикистон муҳокима шуд. азбаски раиси федератсияи футболи тоҷикистон ноиби аввал ва ноибони ӯ узви комилҳуқуқи кумита мебошанд, вакилон 12 нафари дигарро ба узвияти кумита ки миёнашон шоҳрух саидзода, президенти клуби футболи истиқлол, зайнулло шарифзода, президенти клуби футболи вахш, раҷаббой аҳмадзода ва давлаталӣ саид, раисони вилоятҳои суғду хатлон, зулфиқор гулмаҳмадзода, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва чанд нафари дигарро якдилона қабул карданд. ба узвияти кумита инчунин як нафар бону лутфия абдухолиқзода низ ҳамакнун шомил гашт. бо қабули узви ҷадиди кумитаи иҷроияи федератсияи футболи тоҷикистон конгресси ҳисоботии интихоботии федератсияи футболи тоҷикистон кори худро анҷом кард. конгресси ҳисоботи интихобии федератсияи футболи тоҷикистон баргузор гардид ва дар он бори дигар ба 4 соли оянда муҳтарам рустам имомалӣ ҳамчун президенти федератсияи футболи тоҷикистон интихоб гардиданд. якдилона аз тарафи ҳама овоз дода шуд ва умед мекунем ки 4 соли оянда чун 4 соли гузашта боз футбол рушд меёбад, аз он ҷумла футзал низ рушд меёбад. дар оянда боварӣ дорам ки бо президенти нав таъин гаштаи мо футбол боз як рӯяи нав мегирад ва умуман дар ин 4 соле ки кор кардем фикр мекунам федератсияи футбол як хулосаи худро ҳам баровардааст. умуман ӯ камбудие ки мо дар футболи меҳан дидем дар ҳамин 4 сол ислом мешавад ва боварӣ дорам ки футболи тоҷик қадамҳои нави худро дар мавсими нав мебонад. аввало мунтахаби тоҷикистон боло барояд, пешравӣ шавад, баъдан клубҳое ки мо дар лигаи чемпионот, дар лигаи ФК бозӣ мекунанд боло раванд, фақат пешравиҳо хоҳанд. ҳарчанде ки аз ҳолу аҳволи чӣ молиявӣ, чӣ аз ҷиҳати варзишгоҳи дастаи панҷшер шумо хуб огаҳ ҳастед, аммо чӣ хеле ки дар урфият мегӯянд, аз ноумедиҳо баъси умед аст, поёни шаб бисёр сафед аст. мо боварӣ дорем ки бо интихоби президенти федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон албатта он камбудиҳое ки дар солҳои гузашта буданд албатта ислоҳ мешаванд ва боварӣ дорем ки албатта хуб мешавад, чунки албатта мо ба рӯзои нек ва корҳои хуб ҳам муҳтоҷ ҳастем, ҳам умед дорем. Футбол в Таджикистане идет вперед. Это видно и по инфраструктуре, по количеству полей, по количеству занимающихся, по количеству соревнований. И в какой-то степени это даже более значимые успехи, чем успехи национальной сборной. Потому что национальная сборная, это понятно, что это самая заметная часть таджикского футбола, но не вся. Не менее важны и детско-юношеский футбол, и женский футбол, и любительский футбол. И все это успешно развивается в Республике Таджикистан. Нам что-то надо поменять или мы на правильном пути? Ну, время от времени надо всегда делать какую-то сверку часов. Но вообще, если говорить о результатах, то они довольно серьезные. И нужно двигаться в этом направлении, развиваться дальше. барои 4 соли оянд барои як марҳилаи дигар инак рушди футболи тоҷик ҳам муайян гашт ва умедвор ҳастем ки ин 4 сол барои футболи тоҷик соли рушду пешрафт хоҳад буд.